من کار خود را از صلح آغاز کرده به مردم اذیت کشیده کشورم صلح و آرامی می‌آورم. натиҷаи саъю талоши фарзанди фарзонаи миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон буд ки миллати соҳибфарҳангу тамаддунофари тоҷик бо иттиҳоду якдилӣ зери ливои сулҳу осоиштагӣ ба комёбиҳои беназир ноил гашт. бо азму талош ва хиради азалии фарзанди содиқи ватан абармарди сулҳовару ҷонисори таърихи навини тоҷикон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар тоҷикистони соҳибистиқлол офтоби хушбахтию осудагӣ тулӯъ кард ва миллати тоҷик аз шаҳди истиқлолу озодӣ баҳраманд гашт.